Ассалому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 3 июли соли 2025 навори автомобилҳо кардам баҳри шумо. Дар навори имрӯза чие дӯстони азиз? Opel Astra F ҳаст, ана як тайга Motorola астай, Daewoo Nexi, Mercedes ҳаст. Хулас навор чотка мегзара, бовар дорам ки ба шумо маъқул мешавад. Дӯстони азиз, агар ки шумо дар канали мо нав омада бошен, меҳмон бошен, агар хоҳишмандам якта лайка бизанена, дар канал обуна шавен. Аз шумо ягон чиз намерава. Барои реклама кардани хонаи худ ёки мошин, ёки замин, молу маҳсулоту техникаҳо бошад, агар метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. Дар наворҳои баъдӣ мисли ҳамин инсонон насиб бошад мегирам, реклама мекунам, дар кӯтоҳтарин муддат савдош мекунем. Канали мо барои савдои хариду фурӯши ҳамин хонаҳо аст. Мегзарем ба илони якм, гап зиёд нашава. Хулас як тайга Motorola дӯстони азиз, соли 2023 дар Масчо ҳаст, дар сеюм участкаш. Хулас электромобили карочи электрони 6 та аккумулятор дора, 8500 сомонӣ. Бародарое ки 10000 сомон дорен, мақсад мехоҳед ки пултон гум нашава, аз ҳамин якта мехарена, баъд мерен ҳамо маконе ки тахтаву шифир мефурӯша, ҳамонҷода местем дӯстони азиз. Айни ҳол навбунаҳо бисёранд. Хулас чизи чора мегиранд, шумо мегирен мемонед. Ҳамин чиз айни ҳол бениҳоят чизи даркорие барои навбунаҳо. Бисёртар хобчаи семент мебаранд, шифир, тахтаи сӯса, бениҳоят даркория ҳамин чиз. Ҳамин рақамҳои 920 10 18 56 та занг бизанед. Аз номи канали мо бо насиб бошад савдо мекунем. Мега ба скутер алҷиш мекунем, мега боқӣ монда маълумотаро хоҳишмандам аз худ яка пурсед. Я заряд мемоне 60-70 км мегарда. Е бача бовар кунед, агар катаиса документ намекунед ида. 2 миллион мегзарем дӯстон. ира мошинои советский ҳам меган, баъзеи шумо камаз ҳам меган, не ки номи асосии бардоро газ 53 аст. айни ҳол дар Фархор қарор дорад ҷамоати Гулшан. Моторш боша заводской дӯстон. Мотор заводской, бензини газ. Ака он гуфт рости гап, ман мотори ира намедонам чандай. Барои ҳамин наизон ман нафаҳмидам чанд бад. Агар ки бидонед, хоҳишмандам фикри ақидатона дар чи дар комментария ҳатман бинависонед, мо ҳам бифаҳмем. ҳолат беҳтарин камбудӣ надора. ҳамин қадар камбудӣ дора ки дӯстон ҳуҷҷат надора. ин чиз барои қим кашидан ёки чорвои калони шохдор ёки хурди шохдор дар кория. ира агар бардоро бибарен металлалон да буфурӯшен, агар ай 30000 зиёд меравад. Не ки акамон нархи ҳамира 30000 сомонӣ гуфтеса. Аз сабабе ки мефурӯшимаш ба шаҳри Россия мерам. Танҳо пули нақд наличка, яъне илтимос масъалаи алиши нестай, занг назанед мега. 3 миллион мегзарем дӯстон. Daewoo Nexi соли 1995 биненака дар Бохтар дар Қурғонтепа. ҳолати мошина состоянияш хитон ҳатман ба опитен фикри ақидатона чико кунен, дар комментария бинависен бачо. Танаш рости гап ранги шишаи хитон диден, хулас краскаш нормалия бад нест, инаи салон шай. Хуб, дар Бохтар мотори 1.6 бензини газ аст, карока бошад механика. 17000 нархи ҳам мошина кисан. Лабвои намуди ҳуҷҷата дора, утилизатсия дора, техосмотр дора дӯстон. ҳолаташ беҳтаринай. 17000 ҳуҷҷати солона қатъӣ. Марамат занг бизанед. Пробегша як 56275 км айда. Рақамо 31 1391 44. Марамат занг бизанед. боқӣ монда маълумотар тариқи WhatsApp яки даст яка. мегзарем ба чорум эълон. дӯстон, агар ягон дар гапзанӣ камбудӣ боша, аз шумо назар мехоҳам. Daewoo Nexi соли 1996 айни ҳол дар вахш аст. Ака бинен ҳуҷҷат дорад ва утилизатсия хати ҳуҷҷати солонаи бо плюс ҳамаи нархшам арзон, ҳолаташ нағз, 30 солшам нормалия. срочно баъд буфурӯш мега. соли 1996 10500 сомонӣ. 10500 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошина бигӯед, агар 94 65 99 65 ҳатман занг бизанед WhatsApp шта ёки дастия када. Аккумулятори нав ҳатто часпондагӣ мега. Фавран бениҳоят маблағ дар кора, ҳамин сабаб арзони хокси рости гап додасем. Вагана ира ма мега дар ин нарх нама наметавонаш. 96 дар вахш аст. Мотори 1.6 бензини газ, карока бошад механика дӯстон. ба эълони панҷум мегзарем.
Daivonex боз соли бошад 1995 краскаш сафед озима шумода бо дарди ира мегум то. Ана соли 1995 дар шаҳри Душанбе аст ака мотори коробка хадавишта бардоро иша напрсин. Ё созан мотори 1.6-11000 нархи автомобил карда истодан аккумулятори нав зайген биехтунам. Тамос гирен рақамои мегафон 978 боз 78 08 82. ҳамин вам перепешиш камтарак мақсад ки кор дорад дӯстон. ҳуҷҷат ва утилизатсия ҳатто ки надорад. худтон дида истодаем бардоро ҳуҷҷат утилизатсия надорад. ира мегири ҳуҷҷат утилизатсияи тамом. ҳай мекине мегарде. ака и дар Душанбе ҳамиқа ки наздиктарай. ози одамо нигоҳ намекунад 3 4 то 5000 сомона барои расод кардани автомобили худшон. дар назаршон холас наметавонад баъзе инсонон. ба шашм эълон мегзарем. боз Daivonex ира солиш бардорои азизу арҷуманд ва бениҳоят гироми қадр 2003 аст солиш Daivonex ира. дар Бохтар аст, яъне ки дар Хурғонтепа. мотор 1.6 бензини газ, коробка механика, нархи машина 21. бинед 9000 сомонӣ. чӣ хеле ки дӯстон аблошкаи видеоро диден, боваритон наёмад ку як дромаден по-любому диден ки ҳамин хел автомобил дар ҳақиқат будааст. 2003 дӯстони азиз 9000 сомонӣ. ҳамин қадар ки ҳуҷҷат надорад, мегири ҳуҷҷат мекунем. беҳуҷҷат илтимос беҳуда занг назанед, мега касоне ки харидор нестанд. рақамои мегафон 103 62 18 ҳам ватсап ва ҳам дастияка маромад кунед. ба ҳафтум эълони имрӯзамон мегзарем дӯстон. як таги хиҷбек солиш 1992 аст. дар Душанбе мотори 1.6 бензини газ, коробка бошад механика. дар кузофи хиҷбек дӯстони азизу арҷуманди ман 19000 сомонӣ нархи автомобил. тамос тариқи ватсап рақамои 00488 8301 маромад занг занед, касоне ки харидори ҳаққӣ ҳастанд. ҳуҷҷат надорад. хиҷбек мо бардоро ҳуҷҷат надорад, тамом. ира мегирива якта ҳуҷҷат мекунӣ, тамом. сабаби фурӯхтан маблағ дар кора, аз ҳамин сабаб мефурӯшам. мега бовар кунед рӯзи бисёро савдо карда истанд мошинаҳои худшонани хонаҳора. суратҳо ҳамин дӯстон. вуроди бад нест мошин иштега хай. ба ҳаштум эълон мегзарем. эълони ҳаштумон чие? боз Opel Astra F. ирам солиш 92. иам ҳаму гап хабар бардоро, ҳаму короборай мақсад 1.6 бензини газ механика 21000 ай нархи некин. ҳуҷҷат дора. дӯстон, ака шумо ин мошини пештарара қатъӣ як муқоиса кунед. ӯ расолаш дигар буд, ин расолаш дигарай, неки ҳуҷҷат дорад ва 19000 ин бошад 21000. ҳуҷҷатҳо пурра чотка мошини кардагӣ, фақат харидории ҳаққӣ бошад. мега дами рақамои 788 21 21 15 ҳатман занг занед. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамин нархе ки мондагием мақсад беғарза. ин нарх боз муомила мешава, боз муомила мешава бачаҳо, касоне ки харидори ҳаққӣ бошад. нуҳум эълон мегзарем дӯстони азиз. эълони нуҳумон чие бардоро? як тага Mercedes Benz C-Class. соли 1995 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бовар кунед, агар ай гап занира зувонон хеле мепеча. соли 1995 дӯстон дар шаҳри Душанбе аст. мотори 1.8, коробка бошад механика, бензини газ. нархи автомобил 34000 сомонӣ. тамос тариқи ватсап. бовар кунед, агар ҳам видео мекунам, ҳам қанавор мекунам, бо ҳамин забон мепеча охи бардоро. худам англисиро насиб боша кам ёд гирифтесам, бо барзамин русиям гап мезанем. тамос гиред рақамои 939 92 28 25 ҳам ватсап ва ҳам дастияка. савдо дар назди мошин бекамбудӣ, фақат вампери пешаш кор дора, мега камон, тамом. даҳум эълон мегзарем. Mercedes Benz C-Class соли 1995 дар Душанбе аст. мотори 1.8 бензин плюс газай,
коробка бошад механика. Нархи автомобил 29600 сомонӣ. Акамон ҳамиқа нарх мондаге бо насиб боша муомила карда мешавад, мега аз номи канали мо. хуб, тамос гиред тариқи WhatsApp рақамони 714 57 80 80. ҳуҷҷати солона утилизатсия плюс и дора. Бина кишер бачо. ҳуҷҷати утилизатсия дора. 95 сол. Мерседесай. Мерседесай ки одам мефаҳма. Сабаб ки дарунаш бениҳоят кушод, якта хадовӣ мекунӣ бардорҷон, я 5 сол мебара. Хадовӣ ё ништияги баданда аз ҳамин сабаб. Марҳамат, агар маъқултон бошад ё ки рафта аз наздик бибинед. Усто барои намин мошинода харидор бошад, агар боз чикор кунед муомила кунед қачон. Расидем ба анҷоми барнома. хоҳишманд баҳри менатҳо якта лайкора бизанед. Дар канали Автотв подписатсия кунед шербачо. Хона мошини замин мол масо техникаҳо боша, агар барои савдо кардан, барои реклама кардан метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор мондагӣ WhatsApp дорум, занг бизанед. ба шумо ташаккур мекунам то ҳамин дам мамудед. Яъне навори маро тамошо кардед. Аз шумо минатдор то наворҳои оянда. Худованд ёр мададгортон боша шербачо ва паноҳтон ба худо.